салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. бо шумо ҳастам ман Солеҳ Нуралиев. як ҷавон духтар аз Техас акси кӯдакеро бо даҳҳо гамбургер нашр кард ва навишт ки онҳо тавассути барномаи интиқоли ғизо DoorDash фармоиш додааст. ман 31 гамбургери Макдоналдсро дорам. агар касе мехоҳад марҳамат. эҳтимол кӯдаки дусолаи ман медонад ки чӣ тавр бо DoorDashро истифода барад. менависад Келси Голден. кӯдаки 2 сола тариқи телефони модараш аз Макдоналдс 31 гамбургер фармоиш додааст. Голден иттилоъ дарёфтааст ки фармоишашро DoorDash каме бо таъхир мерасонад, вале вай гуфтааст ки ӯ чизе фармоиш надодааст. дери нагузашта як хаткашон ба ӯ халтаи калони Макдоналдсро ки дохилаш 31 гамбургер дошт мерасонад. ин амали кӯдак ба оила $116.70 зиён овард. ин паём дар интернет панҷ шуд ва пас аз он кӯдак ва модараш ба Макдоналдс даъват кардааст. чунин ҳодисаҳо зуд рух медиҳад, зеро волидон смартфонҳои худро беназорат мегузоранд. имрӯзҳо бисёр кӯдаконро бо телефон машғул мекунанд то ором бошанд, аммо аз паёмадҳои он бехабаранд. дар охир мегӯем ки телефони худро аз ҳама эҳтиёт кунед. телефони шуморо ҳам зуд кӯдакон мегиранд ё на? ҳатман ҷавоби худро ё уман фикру ақидаҳоятонро дар ин бора дар комментария мунтазирем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. ин ҳам барномаи хабар барои ту буд. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.